Ассалому алайкум бинандагони азиз, ҳамдиёрони гиромиқадр. Шуморо ба тамошои намоиши навбатии Тоҷикистон хонаи ман даъват менамоем. ин лаҳза мо дар мавзеъе қарор дорем ки сарчашмаи истеҳсоли оби тоза ба ҳисоб меравад. солҳои охир вазъи экологии ҷумҳурии мо диққати созмонҳои байналхалқиро ба худ кашидааст ки бесабаб нест. зеро Тоҷикистон дар маркази қалби Осиёи марказӣ ҷойгир буда, харобии вазъи экологии он ба тамоми минтақаи Осиёи Миёна ва Қазоқистон таъсири манфӣ мерасонад. яке аз проблемаҳои мубрам ва ҳаётан муҳим таъмини оби нӯшокӣ дар минтақа мебошад. маълум аст ки дар аҳди шӯравӣ бо иллати густариши якказироатӣ, яъне истеҳсоли пахта, аз худнамидани заминҳои бекор хобида ва бебаркаш истифода бурдани об дар ҷумҳуриҳои Осиёи Миёна боиси хушк гардидани баҳри Арал ва пайдоиши мушкилоти зиёди экологӣ гардид. баъди фурӯпошии Иттиҳоди Шӯравӣ ва истиқлолият пайдо кардани ҷумҳуриҳои мазкур, ин проблемаҳо боз ҳам печидатар ва буғранҷтар шуданд. Тоҷикистон дар ин росто нақши асосӣ ва муҳимро ба дӯш дорад, зеро қисми асосии манбаъҳои оби нӯшокӣ дар қаламрави ҷумҳурии мо воқеъ гардиданд ва ба беҳтар кардани вазъи экологии Тоҷикистон ин проблемаҳои ҳаётан муҳим дар минтақаҳои Осиёи Миёна ҳалли худро меёбад. аз ҳамин ҷост ки президенти ҷумҳуриямон дар яке аз ҷаласаҳои Созмони Милали Муттаҳид вазъи экологии минтақаро мавриди баррасӣ қарор дода, пешниҳод кард ки соли 2003 соли оби тоза эълон карда шавад. боиси қаноатмандист ки ин ташаббуси сарвари давлатамон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид дастгирӣ ёфт ва соли 2003 соли оби тоза эълон гардид. барои ҳаллу фасли проблемаҳои оби нӯшокӣ дар саргаҳи об кӯҳистони Тоҷикистон як қатор тадбирҳои муҳим бояд дар амал татбиқ гарданд. яке аз чунин тадбирҳо ки барои ҳалли мусбати ин мушкилот кӯмаки калон мерасонад, ташкили мамнунгоҳҳои хурди экологӣ мебошад. чунин мамнунгоҳҳо аллакай дар ҷумҳуриямон арзи вуҷуд намудааст ки чанд сол боз фаъолият дорад. худро ба бинандагони телевизиони тоҷик шинос кунед. ман Давлатёр Саломов, раиси ассотсиатсияи хоҷагии деҳқонии Шӯрчаи ноҳияи Ёвон. набошад ба ин ағбаи анзоб чӣ муносибат доред? чӣ қадр ки гуфтам, мо шуғли асосии дӯстдоштаи мо арчаю арчакорӣ ва бошад агар бунёд кардани оби тоза мебошад. ба кадом роҳҳо? ба роҳҳои зиёд дорад. ба ақидаи мо ва чанд соли охир ман зиёда аз 6 сол мешавад ки мо мамнунгоҳи хурд ташкил кардем. дар ин мамнунгоҳ асосан арча мешинонем, арча мекорем ва арчаро зиёд мекунем. манбаи асосии пайдо шудан ё нигоҳ доштани об ин арчазор мебошад. оё имконияти зиёд кардани арчазор дар ин мавзеъ ҳақиқатан ҳам ҳаст? албатта. мана солҳои ҷанг буд, аз ҳамин беҳокимиятӣ гӯем агар хато намекунем, мардум истифода карда ҳамин арчазори ҳамин мавзеъро тамоман решакан карданд. баъди ин мо дар вазорати табиат кор мекардем ба ташаббуси ҳамонвақта вазири ҳифзи муҳити зист муҳтарам Сафаров Неъматулло, мо як мамнунгоҳи хурд ташкил кардем ки оиди бунёд кардани арчазор дар мавзеи баландкӯҳи анзоб мебошад. ва ба кадом муваффақиятҳо ноил гаштед? гуфтам мумкин аст ки то имрӯз мо зиёда аз 13 000 ниҳол бех арча шинондем. не ки табиат аз мо зиёдтар шароити зиёдтар пайдо карда ҳамин арчаҳои будагӣ ва аз решаҳое ки ҳамун солҳо мондагӣ буд монд, аз ҳама зиёдтар арчаҳои зиёдтар пайдо шуд.
30 сол аст ки дар бораи хушкидани баҳри арал адибон олимону мутахассисони шинохтаи олам андеша меронанд ва барои раҳондани он аз ин фалокати азим кӯшишҳои зиёде ба харҷ медиҳанд. вале афсӯс ки рӯз ба рӯз оби арал кам шуда рӯ ба нестӣ меорад. маълум аст ки айни замон сатҳи баҳр 17 метр поён фуромадааст ва дар ду бандари он мӯйнок ва аралск соли 1981 киштиҳо аз гардиш монда моҳидорӣ пурра қатъ ёфт. камшавии баҳри арал боиси 3 миллион гектар биёбони хушк шуд. замони шӯравӣ аз ин баҳр соли 40-45 ҳазор тонна моҳӣ истеҳсол мешуд. ин замон сатҳи зиндагии 5 миллион сокинони атрофи арал то рафт паст мегардад. хушк гардидани ҳавои минтақа, паҳн шудани чангу ғубори заҳрноки намак, ифлос шудани оби нӯшокӣ боиси зиёд гаштани касалиҳои диққи нафас, домана, камхунӣ, санги гурда ва апаратифи одамону ҳайвонот гардидааст. ошкоро гуфтан лозим аст ки пешгирӣ намудани ин офати азим кори як рӯҳ нест. ҳар фарди солимфикри ҷомеа рӯбарӯи ин таҳдиди экологӣ бояд худро масъул донад. шумо гуфтед ки яке аз сабабҳои фаровон гардондани оби мусаффо ва зиёд шудани чашмазор нигоҳ доштани тарма аст. тармаро чӣ тавр нигоҳ доштан мумкин? солҳои пеш вақте ки инҷа арчазор будааст, ҳамин пиряхҳои ҳамин мавзеъ тамоман об намешуд. ҳамин пиряхҳо буд. ман ҳама оҳиста ки вақте ки арчазор аз байн рафт, вақте ки мошинроҳӣ шуд, вақте ки чорво зиёд шуд, ҳамин оҳиста ҳамин пиряхҳо об шуд. гуфтан қайд кардан дар кор аст ки мана солҳои охир, солҳои 98-99 дар натиҷаи хушксолӣ омадан ҳамин пиряхҳо тамоман об шуд. мана хушбахтона ва ташаббуси мана мо бошад ё ки арчазори мо бошад ки мана 2 соли охир мо ҳамин пиряхҳоро нигоҳ дошта шудем. ин пирях, ин манбаи об, ин захираи об, ин чӣ қадар ки мана президенти муҳтарам мегӯяд, ин боягирии мо. чӣ қадар замин дар ихтиёри мамнунгоҳи шумо доданд? бояд гуфт ки ба ташаббуси президенти муҳтарам дурбинии он кас буд ки мана соли 1996 сар карда мо мамнунгоҳ ташкил кардем бо имзои муҳтарам имомалӣ шариф раҳмонов 230 гектар замин барои мо ҷудо карда шуд. ба кадом роҳ эрозияи заминро нигоҳ доштан мумкин аст дар ин мавзеъ? бояд ки худи арчае ки дар ҳамин баландиҳои 3000 мерӯяд, худаш дар 60 сол ба воя мерасад. вақте ки 60 сол ба воя расид, дар қадаш 2 метр бошад, агар вай решаҳои вай 10 маротиба 15 маротиба ба қувват шуда ҳамон замин ба дуромада заминро меқапад. яъне то 20-30 метр 20-30 метр 40 метр рафта ҳамин заминро маҳкам қапида аз селшавӣ нигоҳ медорад. вақте ки аз селшавӣ нигоҳ дошт, дар онҷа хок пайдо мешавад, албатта сабза пайдо мешавад, чарогоҳ мешавад. мана ҳамин хел аз эрозия нигоҳ медорад. оё ин имкониятро дар дигар мавзеъҳо ҳам истифода бурдан мумкин аст? албатта вазорати ҳолатҳои фавқулода мо вақте ҳамкорӣ кунад, агар мо метавонем ки дар ҳамин ҷойҳои хафноке ки сел бисёр мебиёду мардум ба зарараш мерасад, метавонем дар ҳамонҷа арча шинонда, ҳамон заминро ҷудо карда, дар ҳамонҷа арчазор карда нигоҳ дошта. арчаҳоро аз куҷо мегиред? барои арча гирифтан ағбаи шаҳристон овардем. дуюмаш хоҷагӣ ниҳолпарварии махсуси дар ноҳияи айнӣ дар баландкӯи чи аст искандаркӯҳ, мо ҳамонҷо мегирем. вақте ки мебинем ки барои мо қимат ғалтид, мана як 3 сол 4 сол шуд, худмон корида истеҳсол карда аз ниҳоли худмо истифода баршудем. чӣ тавр мекоред? ба кадом роҳ? бовар кунед, вай бисёр нозукиҳои зиёд дорад. агар аз 1000 донаи вай, аз 1000 донаи ҳамон ниҳоли арча бисёр бурод, агар 100 дона 80 дона ҳамин хаш мерӯяд. яъне 10%, 10%, 8%, 10%аш мерӯяд.
бо вай оварда бо ман ҷои худмо шинонем агар дурам нест дар онҷо бо ҳамихи дигаш бо талаф меёбад. дар дасти шумо як дафтаре дидам ки номҳои бисёре нависта шудааст. ин чӣ дафтар аст ва барои чӣ онро бо худ мегардонед? ина гуфтам мумкин аст ки бисёр дафтари аҷоиб аст. мо чӣ хеле ки гуфтем мо арчапарварем, бисёр арчара навз мебинем, аз солҳои хурдия меҳру муҳаббати нисбати арча дорем. барои ҳамин ҳар якти арчаи мо як номи як бирка мегӯям ва чӣ мегӯям як нишона дорад ва дар он нишона рӯз, моҳ, сол ва рақами ҳамон нишона аст. шумо дар бораи гиёҳҳои шифобахш ёдовар шудед ва ҷамъ овардани онҳо. дар ин мавзеъ ба ин кор чӣ тавр машғул шудан мумкин? мо ба лаборатории дорутайёркунӣ вазорати тиб ҳамкорӣ дорем. ҳар сол ва ё рафта аз ин мавзеи мо ҳам дар заминҳои хурд ҳам алафҳои доруворӣ мекунанд, ҳам аз ҳамон табиат ҷамъоварӣ карда мебуранд. шумо имконияти васеъ кардани ин соҳаро низ доред? албатта вақто ки замин асту об аст ё ки мавзеи хуб аст, албатта инро ташкил кардан мумкин. аллакай мо ташкил кардем. як гули мақсуд дар ин бӯстон чида нашуд бе мадади дӯстон. ман боварии комил дорам ҳамдиёрони азиз ки бо дастгириву ҳамкорӣ бевоситаи шумо кулли мушкилотҳои диёрамон осон хоҳад шуд. ба умеди ҳамкорӣ ва хонаободии шумо намоиши навбатиамонро дар ҳамин ҷо ба итмом мерасонем. муваффақ бошед ҳамдиёрони азиз.